Яъне шумо савол метавонед ки хай связ чи айбад дар ин бора Билл Гейтс гуфтак дар бораи ки наслини Хитой мембараи вирус ҳастай, а дар бораи вируси дар бораи Америка нагуфтак. Вопрос, то есть связ байни ҳар диё чи ай? Бардор омада, салому алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар ин видео бардор хабарои нав дар бораи вирус. Бисёриҳо мегӯянд мо дар Хитой мехонем ҳози ҳама карантинаи маҳкамаи мо чӣ кор кунем, дар ҳамҷа бестем, заразит шем. Дар ин бора президенти мо чӣ гуфтак ва барои пешгирӣ кардани ин касал президенти мо чӣ дастурҳо дод дар ин бора. با بردار چون وقتا پیش نوار دوام دادن سیلکه که در کامنتاری закрепит کردگی اگر که ورزش دوست داری و بخوای که در برد جنگاور بازینگا رو سوم کار کنی میتونی با سیلکه در کامنتاری закрепиш ده بگذاری رجیستراسیون کنی و این کارو انجام بدی. дар Хитой халқ гуфтесанд ки ҳамаш маска бикашанд, на танҳо маска ва бо следид кунанд дар нархи маска ки ӯ баланд нашавад. Агар ки дар ягон ҷо баланд хистани нархи маскара дидан, мисол истифода набаранд аз кор нарха нахизонанд. Агар ки дидан специални горячая линия ҳастае ки дар ҳамон метавонанд занг бизананд ба махсус одамое ки контролировать мекунанд нархи рынка. Ва дар ҳолати нарушад кардани ҳамин кор $500,000 штраф меспора аптека. Ва хеле ҳодиса аллакай дар Пекин буд ки нархи маскара 6 баробар хизондан. Ва дӯсто территорияи географическиш рӯз ба рӯз мисли количествои мурда ва касалишам зиёд шудааст. Основной и Хитояи ҳамада ҷое ки бисёр астай, дигар ҷо дона қати ҳисоб мекунӣ но ҳаст. Рӯзи 29 12 одам бо подозрение ки бемории ҳамин касал астай дар Турсия ба беморхона ҷо карда шуд. Ва 4 каси дига бародаро, бале ман медонам ки шумо намехоҳед ира бишнавед, не ки дар Казохистон. Ва беғарзе бо 3 ҳолат дига дар Франсия, 1 кас дар Канада, 5 кас дар Амрико ва боз 1 кас дига дар Олмон, Германия. Ва бардороз шумо гӯш мекунед суханҳои главни редактори журнали вирусологияра Дмитрий Львов. 12 миллион дар шаҳр ва 100 кас мурда. Я чакра дар баҳр. Ба муқоиса бо вируси грипп и 1 чакра дар баҳр. Аз вирус заразид мешаванд ҳар сола 5-10% одамо дар ҷаҳон ва 1 чанд миллион одам мешавад ва дар натиҷа 300-400 ҳазор одам мемра аз ҳамин одами бемор шудагӣ. ва бардор ҳам хеле хабар астае ки дар бораи одамое ки сиҳат шудан аз ҳамин вирус ягон чи дар ин бора гуфтагӣ нест, не ки дар Запад аз 60 нафар зиёдтар. бале хирсан шуден, но ман як савол дорам ака. Ман мутаассифона хеле ҳами экспертҳо дар ҳамин савол дада наметавонам. Ман шумо дар ин савол метавонам ва метавонед шумо фикротона бинависен ва нисбати фикри ман чӣ фикр дорен. Яъне ки мега 60 каси дига соз шуда, просто дар ин бора ҳеҷ каси чӣ гап нагуфтесай. Вопрос, ин 60 одам чӣ гуна соз шуд ки чӣ хеле ки шихтон гуфтен ваксина нест ҳозир. Антивирус аз ин вирус нест. Пас ин 60 одам чӣ гуна соз шуд? ҳастай, бахшиш ҳастай, уже соз кардем, тайёр кардем. Охай чӣ ба аз талиш мурдесай? Охай чӣ ба гуфтесен ки ҳозир мо дар стадияи разработкаи антивирусем? чӣ хелак фаҳме мера? Аз ин тараф мега ҳозир надорем антивирус, аз ин тараф мега 60 каси дига соз шудагия. Чӣ метавонем фикр кунем? Ман қадар фикр мекунам ки барои паника накардани одамо ки мақсад ис касал шудем, мо истона соз кардем, паникавад накунем. Ман фикр мекунам ҳамин хотираи ин намуд хабар. Ва бардорам хеле гап астае ки соли гузашта дар як конференсияи медицинӣ Билл Гейтс пешгӯӣ кардагӣ буда имена ҳамин вируса. Ҳозир бардоро шумо кадрора аз ин ҷамъомад тамошо кунед ва дар экран албатта ки имена ҳамин вируса. Ва дар инҷа Билл Гейтс мегӯяд ки ин вирус дар муддати ним сол 30 миллион население замина мекуша ки основной марги мешава одамои хитоӣ. Интересно. Ва дигаро дар ин бора гап задастанд ки инҷа ягон чизи удивительнагиш нест, то что ки дар бораи вирус гуфт, дар бораи қадар одам мекуша ва то что ки гуфт ки бисёртар одам ай Хитой мемра. Мега барои чи ин совпадение, барои он хотир совпадение ки население Хитой 1,3 миллиард. Албатта ки количествои бисёртараш ай ҳамунҷа мешава. Шумо чӣ фикр дорем бародаро дар ин бора метавонед дар комментария бинависед. Ва меган ки суханҳои ин намуд одами машҳур ва дар ин хел ҳолат гап задани ӯ бесабаб нест, яъне ки
сабаб дора барои оне ки хеле ки вирус дар Америка пайдо шудагӣ буд, ҷони даҳо ҳазор одаморо бурдак. Дар ин бора ҳеҷ гап газдагӣ нест. Яъне коз шумо савол метавонед ки хай связ чи ай бад? Дар ин бора Билл Гейтс гуфтак дар бораи ки наслини Хитой мембараи вирус ҳастай, а дар бораи вируси дар бораи Америка нагуфтак. Вопрос, то есть связ байни ҳар ё чи ай? Паст кардани экономикаи Хитой, яъне ки ҳамин хел гап задаистанд одамо мнениёи худшонро дар ҳамин бора гуфтааст, яъне ки сабаб связ байни ё ҳамин ва мега сари вақт ва дуруст ҳамин хел фикра дар сари одамо паҳн кунӣ и экономикаи Хитоя ва политические состояние ура хела паст мекунад. Ки мисол бугем гап зане ки Хитой одамаш бисёрай, чизе ки меҷунба мехӯранша, одамои во ба ҳар гӯшаи ҷаҳон мераванд, тақсим мешаванд, яъне касала мегзаронанд. ҳамин хел гапҳо агар бугӯӣ, так вопрос ки ида ки да выгодна ва ки мекуна ин гапҳоро, яъне ки получается вирус специально сохтагӣ буд. И гапа бардоро сахт қабул накунен, ира просто ман хеле як гуфтум, савол додум. И утверждение набуд, и вопрос буд. Яъне ки ба гуфти баъзе эксперто ки и специально и гапҳо барои тарсондани одамой ва да аслабит кардани экономика ва состояние политически Хитоя аслабит кардан ура, яъне ки аслабит карди худа булои зур мешавем. Но дар инҷа вопрос меяд ки майли тарсондан, но фактически ҳастай ку вирус? Фактически одамо мурдаистан ку бетарсиданам. Албатта бародаро, фондо, цена на аксиё ҳамаш дар замин задагиай. Ма аз Амрико ҳаракат кардаистае ки аз ин ҳолат истифода бара аз ҳар тараф ҷиқидестае Хитоя. Албатта ки Хитой баъди ин корам хела танқисӣ мекаша, азоб мекаша. Аллакай ин рӯзо танқисӣ кашидестае аз ҷиҳати экономика. Ва имрӯзо Хитой аллакай диққат додан аз сар кардан ба оне ки нисбати Хитой махсус ҷанг бо зарбат ба экономикаи Хитой шидестае. Яъне ки бардоро бале ин гапҳое ки дар охир он гуфтем, ин официальный гап нестае, тасдиқ шидагӣ нестае, не ки слишком бисёри бад совпадение. Яъне ки пешаи Билл Гейтс дар ин бора гап зад ва ин кор шид ва аз ин кор суистифода кардаистанд, экономикаи Хитоя ҷиқиданда. Слишком бисёри бад совпадение, ман намедонам. хай бардоро чӣ мегем? خودتون احتیاط کنین، خبرونه و انتظار شوین. همه خیر. президент Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба мақомоти масъул дастур дод ки назоратро дар сарҳадҳо, нуқтаҳои сарҳадӣ ва дигар ҷойҳое ки паҳншавии коронавирус эҳтимолпазир аст, пурзур кунанд. Хабар медиҳад Ховар. Дар рафти маҷлиси парламент муовини сарвазир Азим Иброҳимов гузориш дод ки айни замон дар 27 дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ва хурди сарҳадӣ кормандони эпидемиологӣ ва кормандони соҳаи тиббӣ шабонарӯзӣ хизмат мекунанд. Ҳамзамон вазорат тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар сохторҳо барои пешгирии ин беморӣ чораҳои иловагӣ андешида истодаанд, гуфт ӯ. Тоҷикистон бо мақомоти Чин дар мавриди ихроҷи шаҳрвандони худ аз Хубей дар сурати зарурат ҳамкорӣ хоҳад кард. Хабар медиҳад вазорати корҳои хориҷии кишвар. Тибқи иттилооти сафорат ҳоло кафедра бо мақомоти Хубей ва Ухан ки 46 донишҷӯи тоҷик дар он ҷо таҳсил мекунанд тамос дорад. Тибқи маълумоти охир дар байни шаҳрвандони Тоҷикистон дар Чин ҳодисаҳои сироятшавӣ бо коронавируси нав вуҷуд надорад. То ҳол мақомоти Чин содироти шаҳрвандони хориҷиро аз Вухан ки қаблан карантин эълон шудагӣ буд баррасӣ намекунад, омадааст дар вазорат. Ҳамин ки эҳтиёҷи воқеӣ баровардани шаҳрвандони хориҷӣ аз Хубей ва Вухан ба вуҷуд омад, Тоҷикистон омода аст ки дар ин масъала бо мақомоти Чин ҳамкорӣ кунад, гуфт вазорати корҳои хориҷӣ. Ғайр аз ин, вебсайти сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Чин ба шаҳрвандони тоҷик муроҷиатномае ирсол намуд ки онҳо метавонанд бо сафорат дар ҳолати фавқулода тамос гиранд.